ассалому алайкум бачаҷоно, хоҳарҷоно, акаҷоно. Аз шумо як хоҳиш дорам. Ман як додар дорам. Номаш Махсумова Сиёвуш, соли таваллудиш 1996. Соли 2017 падарам, яъне ки отам Москва файроч карда буд барои гражданин кардан. Отаи ман худаш гражданин Россия ҳай. Додар ма соли 2017 Москва файрот карда, ҳамҷа гражданин Россияш карда. Додари ма 16 сола буд вақт. Гражданин Россияш карда, дар ҳамуҷа 2 сол 3 сол қариб истифодаш бурд, корш фармонкор мекард, хайдамоӣ карда, ҳар ҷо кор мекард. Баъд соли 2020 соли 2018 ёки 17 буд ки отам айхонаш сир кард додар ма дар Москва, дар ҳам Челябинский шаҳр Челябинский бесоҳиб монд. Дар қади кӯча монд. Баъд қати бачаҳои хулиган, бачаҳои ганда қати яҷоя шидак. кӯтоҳи гап ки тюрма шид. 10 сол дар тюрмаи Челябинский 8 сол 6 та 3 сол дигаш мондагӣ буд ки айми ҷанги Украина дар ҳамун тюрма омада маҷбурш кардан, ҷангш гирифтан бурдан. 3 рӯз авқотш надодан дар тюрма. Додар ма маҷбур кард ҷанг гирифтан бурдан. Гуфтан ё ҷанг мера, ё ки дар ҳамин тюрма мисол азобот метеҳӣ. Баъд додари бечорам розӣ шид ки ҷанг бирава. Баъд кӯтоҳи гап ки додар ма ҷанг бурдан, 1 моҳ ҷанг кардак. Дар ҳамин 1 моҳи ҷанг карданаш дар ҳамун вақт чӣ задак, граната задак. Аз кулкуҳои ҳамун граната 5 илики поша буридак, ранени шид ишқилиб. Баъд дар Волгоград, дар госпитали Волгоград хоб кардак. Дар ҳамуҷа хоб кардак. Баъди ҳамун чӣ баъд ҳамуҷа хоб кардак, дар ҳамуҷа баъд ҳамуҷа 3 моҳ хоб кардак. Ай уҷа отпускноиш додан. Отпуска роиш кардан ки бира 1 моҳ дар ҳамун Челябинский хонаи падар да беста. Гуфта и додари ма бечора баҳона кард ки ҳамин хай ҷавобш гуфтан ки бирам дар ҳамун мисол хонаи падар. Гуфта рафта ки падарам раҳш надод дар хонаш. Баъд рафта як квартира истодак. 1 моҳ ки отпускаш додан. Рафта ҳамуҷа истодак. Баъд 1 моҳ отпускаш буд чид. Хай зораш кардем, гуфтем додарҷон бира як бор ки ҳамун чид наму военкомат бира мисол як бор пота нишон бутан. Ай духтур бигзар тра ҷавоб метаҳанд. Контрактш буд чидагӣ ай. Контрактиш буд чидагӣ буд. Додари ман гуфт ки апаҷон, ман чӣ корое ки дар уҷа дидам, чизое ки дар уҷанг дидам, ман намехоҳам дин бора бубинам. Ман вақте ки уҷа рафтагӣ будам, агар дин бора бурам, мара уҷа мекушанд дин бора. Баъд нарафта, гуфт намерам. Ва як рӯзам хеле шавда чӣ биромад, магазин биромад, ҳамун Челябинский магазин биромад ки милесо қапиданаш. Милесо қапидан дар компютер задан ки ҷанг рафтагӣ будай. Ҷанг рафтагӣ будай, ҳамуҷа қапидан бурданаш. Ай ҷа гирифтан ба автобус Волгоград бурдан. Ай шаҳри Волгоград, ай уҷа ба самолёт як ҷои дига гирифтан бурдан. Анам шаҳрша мо намедонем куҷо бурдагиаш. Мо адвокат гирифтагем, мо 10,000 сомон адвокат хардагем. Адвокат фребмон кардак, сумомон гирифт, додар ман накофтак. Ман худам рафтам сироғш кардам. Челябинский да худам рафтам, ҳамаи военкоматдора кофта, меган нест додару да иҷа. Додарат нестак. Ин аз 1 сол мешава. Ай у рамазони усола буд, не рамазон хати 1 сол мешава ки додарам гумай. Ай шумо хоҳиш дорам ки илтимос ҳамин видеои мара паҳн кунем ки ҳама бифаҳмам ҳамин додарам биёмам. Ман гуфта гапо 10 сол шид ки додарам намадидагим, на очам дидаги. Очам касалия, очаи ман астма дора, нафасаш мегира. Дар фироқи фарзандша илтимос аквао додаро дастгирӣ кунем ки ман ҳамин додарам биёмам. Неста ай Волгоград куҷо бурдагиан шаҳр, не номша, не нишонша, не ҳеҷ чиша. Ман моргора сироғ кардам, чиёра военкоматдора ҳама сироғ кардам. Додарам неста ҳамуҷа.